ассалому алайкум дӯстони азиз, чӣ хеле ки ваъда карда будем имрӯз дар мавзӯи сабабҳои пастшавии қувваи мардонагӣ суҳбат мекунем. Сабабҳояш зиёданд албатта, лекин имрӯз танҳо дар бораи хӯрокиҳову нӯшокиҳое суҳбат мекунем ки ҳар рӯз мо онҳоро мехӯрему менӯшем, вале фикри онро намекунем ки сабаби пастшавии қувваи мардонагӣ ва ҳатто фоизи сперматозоидҳо мешаванд. пеш аз сар кардани мавзӯъ ба шумо хотиррасон мекунам ки дар бораи коронавирус ба тамоми саволҳо ҷавоб додагӣ ҳастем ва зери ин навор ссилкаҳои тамоми ҳамон наворҳо албатта ки мешавад. Метавонед дароед ва маълумот гиред. Ягон маълумоти наве нест оиди коронавирус ки мо дар бораи он гап назада бошем. Хуб, инчунин чӣ хеле ки шумо медонед наворҳоро бо қадри имкон албатта вақт ёфта ба хоҳиши шумо албатта мекунем. Яъне шумо дар комментария мавзӯъ менависед ва мо мебинем ки кадом мавзӯъро бисёриҳо менависанд, ҳамонро навор мекунем. Ба қадри имкон албатта, чунки вақт камтар аст ва барои ҳамин дар комментария нависед ки оиди кадом мавзӯъ шумо мехоҳед ки навор пешниҳод шавад. Ва агар одамони зиёд мисли шумо яъне дар ҳамон мавзӯъ хоҳиш кунанд, мо албатта ки дар ҳамон мавзӯъ ягон навор ба шумо пешниҳод мекунем. Насиб бошад навори оянда дар бораи он маҳсулотҳое мешаванд ки қувваи мардонагиро ва фоизи сперматозоидҳоро баланд мекунанд. Хуб, на барои 1 моҳу 2 моҳ, албатта барои солҳои дароз, чунки бениҳоят зиёд ҳамин гуна саволҳо дар почтаи ман меоянд ва дар комментарияҳо ҳам менависанд. Барои оне ки аз он навор бохабар бошед, ҳатман дар канал подписатсия кунед ва зангуларо пахш кунед. Насиб вақте ки ман ҳамон наворро гузорам, худо хоҳад, ба шумо ҳатман яъне ки хабар меравад. Хуб дӯстон, акнун биёед мавзӯъро шурӯъ мекунем. Бояд гуфт ки дар мардон гормоне ҳаст ки зиёд ҳосилшавии он ба бақувватшавии мардонагӣ, яъне қобилияти узви мардонагӣ оварда мерасонад. ин гормон тестостерон ном дорад ва дар мардон дар мояҳо ҳосил мешавад. Албатта тестостерон дигар вазифаҳоро низ дорад, вале дар он мавзӯъ фикр мекунам дар наворҳои оянда навор мекунем. Хуб, тестостероне ки дар мояҳо ҳосил мешаванд, қувва ва қобилияти мардонагиро зиёд мекунад. Агар кам ҳосил шавад, ҳамон қадар мардонагӣ заиф мешавад. Агар зиёд ҳосил шавад, мардонагӣ ҳамон қадар гӯем ки ба қувват мешавад. дар ин навор дар бораи 7 маҳсулоте суҳбат мекунем ки онро мо бисёр истеъмол мекунем ки ба пастшавии тестостерон меоранд ва мардонагиро заиф мекунанд. ғайр аз ин маҳсулотҳо албатта боз дигар маҳсулотҳо низ ҳастанд. барои ҳамин оиди кадом маҳсулоте ки набошад дар комментария нависед ва мо кӯшиш мекунем ки ба шумо ҷавоб гардонем ки мардонагиро заиф мекунад ё ин ки баланд мекунад. хуб, якум маҳсулот ин шакар аст. Шакарро мутаассифона мардуми мо бениҳоят зиёд истифода мебаранд. агар ҳатто баъзеҳо дар чой ё кофе онро наандозананд, вале дар бисёр шириниҳо онро меандозанд. Шакар аслан таркибаш аз сахароза иборат аст. вақте сахароза дохили организми мо мешавад, он ба глюкоза ва фруктоза табдил меёбад. баландшавии глюкоза ва фруктоза дар хун ба гене ки ҳосилшавии тестостеронро назорат мекунад таъсир мекунад ва ин сабаби пастшавии тестостерон ва мардонагӣ мешавад. агар 3 моҳ онро истифода накунед ё камтар истифода кунед, натиҷаи онро албатта ки мебинед. дуюм, кофе. ин маҳсулоте аст ки агар пеш мардуми мо кам истифода мебурданд, акнун бениҳоят зиёд онро одамон менӯшанд. бояд гуфт ки дар таркиби кофе кофеин аст ва кофеини зиёд дигар гормон ки онро кортизол мегӯянд зиёд мекунад ва ин сабаби пастшавии тестостерон ва сустшавии мардонагӣ мешавад. агар шумо бе кофе натонед, ба шумо маслиҳат медиҳам ки фақат саҳар онро нӯшед ва оҳиста оҳиста нӯшидани онро кам кунед. сеюм, пудина. ин чизро қариб ки дар тамоми Тоҷикистон истифода мебаранд, дар хӯрокҳо меандозанд ё ин ки аз онҳо чой карда менӯшанд. пудина ё ба русӣ онро мята мегӯянд, дар таркибаш ментол дорад. ментоли зиёд сабаби пастшавии тестостерон ва сустшавии мардонагӣ мешавад. агар занҳо истифода баранд, албатта ки ҳеҷ гап надорад, вале мардон онро бояд кам истифода баранд. албатта барои оромкунии асабҳо ва дигар бемориҳо он хуб аст. барои ҳамин агар ба шумо духтур гӯяд ки истифода баред ё аз оилаатон дур бошед, албатта метавонед ки истифода баред. чорум, растание ки онро ба забони русӣ соя мегӯянд. ба забони тоҷикӣ ростӣ тарҷумакунии он қиинтар буд, дар ҳар ҷойҳо онро ҳар чиз мегӯянд. ин ҳамин растание аст ки дар навор мебинед ва бисёриҳо онро истифода мебаранд. дар комментария нависед агар донед ки онро ба тоҷикӣ чӣ мегӯянд. аз ин бениҳоят зиёд маҳсулотҳо тайёр мекунанд, мисли соевое масло, соевая паста, соевый соус ва ғайраҳо. истифодаи зиёди ин низ сабаби заифии мардонагӣ мешавад. хуб, панҷум, албатта ки ин машруботҳои спиртӣ аст. бале, этанол ки дар таркиби машруботҳои спиртӣ вуҷуд дорад ба ҷигар зарари калон мерасонад ки ин сабаб мешавад ки метаболизми гормонҳои мардона вайрон шавад ва сабаби пастшавии тестостерон ва баръакс зиёдшавии гормонҳои эстроген шавад. гормонҳои эстроген бояд дар мард кам ҳосил шавад. ин гормонҳои занона аст. зиёд ҳосилшавии он, яъне ки эстроген мардонагиро заиф мекунад
барои ҳамин ба шумо маслиҳат медиҳам ки аз нӯшокиҳои спиртӣ даст кашед. шашум хӯрокҳои фастфуд мисли гамбургеру чизбургер ва инчунин чипсҳо яъне картошкаҳои қоқе ки мо онро истифода мебарем ва инчунин кириешки. дар таркиби ин гуна маҳсулотҳо трансжирӣ ё трансравғанҳо мавҷуд ҳастанд ки хӯрдани ин гуна маҳсулотҳо тестостерон ва фоизи сперматозоидҳоро паст мекунад. шахсоне ки сперматозоидашон паст баромадааст яъне дар анализҳои спермограмма ҳатман инро низ ба назар гиред. ин ҳам метавонад сабаби пастшавии он бошад. ҳафтум кола. дар таркиби кола аспартам вуҷуд дорад. бояд гуфт ки аспартам аз шакар дида 200 маротиба ширинтар аст. барои ҳамин ширкати кола барои ширин кардани маҳсулоти худ онро албатта ки истифода мебарад. нӯшидани кола сабаби пастшавии гормони серотонин мешавад. серотонин вақте кам ҳосил шавад одам ба қавле гӯем бенастроение мешавад. вақте настроение набошад мардонагӣ низ албатта ки заиф мешавад. дӯстон, ин буд 7 маҳсулоте ки мардонагӣ ва фоизи сперматозоидҳоро паст мекунад ва мо онҳоро зиёд истифода мебарем. фикр мекунам акнун шумо зарарҳои ин маҳсулотҳоро фаҳмидед ва агар ки аз онҳо даст кашида ҳам натонед онро ба қадри имкон камтар истифода мебаред. албатта маҳсулотҳое ки хоҳои мардонагиро заиф мекунанд боз ҳастанд ва ҳатман дар комментария нависед кадом маҳсулоте ки набошад пурсед ва мо насиб бошад боз дар ин мавзӯъ албатта ки навор мекунем. навори оянда баръакс дар бораи маҳсулотҳое мешаванд ки мардонагиро яъне ки фоизи сперматозоидҳоро низ инчунин баланд мекунанд. барои оне ки аз он мавзӯъ бохабар бошед яъне он наворро дида тавонед ҳатман дар канал подписатсия кунед агар накарда бошед ва зангуларо низ пахш кунед ва вақте ман наворро гузорам насиб бошад ба шумо яъне ки хабар меравад. умедворам каме ҳам бошад чизеро тавонистам ки ба шумо фаҳмонам. дар комментария фикри худро оиди ин мавзӯъ нависед ва наворро ба дӯстони худ равон кунед. саволҳоро дӯстон танҳо ба почтаи ман равон кунед чунки дар инстаграм фейсбук як гурӯҳ мошенникҳо пайдо шуданд ва аз номи ман истифода бурда мардумро фиреб карда аз онҳо пул канда истоданд. бале албатта ки ин хел номардҳо ҳам ҳастанд. дар инстаграму фейсбук ҷавоб дода наметавонам. танҳо дар почтаи электронии ман дар зери ҳар як навор мегузорам. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.